салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. хонаи фурӯшӣ ҳастед бародаро. 4 дар хона, 5 сотиқ замин, гирди хона забор маҳкам бародаро. Дарвозааш хеле ки мебинед часпондагӣ. хонаҳо 4 дар ҳастед бародаро. банияш дар дарунаш, шикатур кардагӣ, монтажи дарунам кардагӣ бародаро. мақсад ки дигар ремонтш кардагӣ нестай. қарор дорад дар сангпари кӯлҳо бародаро. нақша маслиҳат мекунӣ. касоне ки хайдор бошед, ин аддита рақам ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби хона дастрас кунед. ва касоне ки хона, замин, квартира, мошин чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дигар эълони мо бародаро, якта комбайни фурӯшӣ ҳастай. чиқаре ки мебинед комбайни калон ҳамаш 100% кор мекунад. ягон комбайни надорад. бародар дастурош расум дар кори фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бародаро, яъне калхозовода. нақша 25 000 сомон мегӯяд. касоне хайдор бошед, марҳамат, рақами рӯи экранда ватсап дорад. метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро дастрас кунед. ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони навбати мо бародаро, хонаи фурӯшӣ ҳастай. хона яъне ки квартира аниқтараш 63 квадрати метр бародаро. ду комната, кухниш 3 ба 3 ҳастед бародаро. қарор дорад дар вилояти Суғд, дар 5 ошёна, шаҳраки Истиқлол. кухни, бания, ҳоҷатхона ҳама чӣ дорад бародаро. мактаб, магазин ба ҳадиса наздикиша ҳастай. хона бародаро дорои дета балкон ҳастай. ремонташ 70%, об сувӣ дорад, ҳоҷатош 100%. хонаро бародаро нақша 110 000 сомон мегӯяд. хайдори ани бошад, савдо мешавад. варианти алишиам ҳастад ки ба мошинам алиш мешавад бародаро. ба Porter 2, Sprinter хеле мошини қатъи алиш мешавад. касоне хайдор бошад ки мошини алиши дошта бошед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. бародаро, нива пурсидагӣ будам, якта ёфтагем. солиш 2006. сӯзишвориш газ, бензин, кузов внедорожный, объем 1.7 инжектор, коробкаш механик ҳолати беҳтарин. мошин бародаро состоянияш бениҳоят хубай. родной краскашай, мотор, коробка ходовой 100%, задагӣ пустагӣ надорад. 7 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 46 000 сомон мегӯяд. бо камтар муомилат дорад.
баробаре ки хайдор астед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед. Координаи салони бародаро мошин ба ягон компания. Марҳамат, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. мошин навбатӣ боша бародаро Hyundai Starex. Солиш 2003, сӯзишвориш дизел, кузов универсалӣ, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Мошин бародаро на ходоваи мотор, коробка ходоваи сӯз, системаи электрикиша мега бародаро 100%. Ягон камбудӣ надорад. Бародаро дасторушонас сум дар Корея фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 38 000 сомон гуфта истода. Хайдори ане боша бо мега камтар муомила дорад. Илтимос мега беҳтар занг назанед. Хайдори ане боша биё ай пеш мега савдо танҳо назди мошинда. Касоне ки ани хайдор астед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо манфи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон астед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо астед. Хайр то наворҳои оянда.